Тафор сырхай гуфтам ҳамҷа истом меом нигоҳ дорам ки сав шава. Ҳама каса хушомад аллои меҳрубон ҳаматон нигоҳ боша. Як камитар я бародар нависа ки акай фахридин аққурат ки аққуратата ча кашида кард. Охир ба чи аққурат? Ман аққурат ҳама одамоеро мекунам ки миллат точка пас мезанам. Ё ки ягон машиники мекунам, ина мисол бригадиро, пацаренко ҳамеро аққурат мекунам паданатора ки миллат точка пас. Ин светофор ҳам мегӯянд ягон саршавӣ надора. Кадом мошина бо катив сабой накунам. Боса агар бародаро ма аққурат намекунем ягон вақт беҳуда ба ода аққурат намекунем. Наздики дар кати ҳамсинфо як вохӯрӣ доштем. Ҳамсинфо гуфтанд акай фахридин акай ахелш ака мега ахелш брачка мега. Ахелш айма калонам мисол моҳ кати. Ака мега кадомаш майда. Боса гапа тема асосӣ чиye? Мегӯянд нама хел вақти мактаб хонидан хел бачаи алохон будӣ, хел бачае ки нав будӣ. Тамоман аққурат намекардӣ, дарсодат ҳама вақт тайёр будӣ. Бо дигар духтарои синф ай дафтари ту мекучонанд. Бачаҳо мекучонанд аз дафтар почерки хушрӯ доштӣ. Дарсод ҳама вақт тайёр будӣ. Барои ҳамқа бародаро ма чӣ гуфтанию? Аққурат кардан фоида надора ва тағои маби ма парод нигирон кардагим. Намемонад ки баъд дурои дарраи худат бирай. Тамом ями. Амакиҳо ма ис меравам ис дар хонаи ма. Порш табиги усы. Фақат порш донуда баъд гара наметавӣ мардума. Хоса гап мавзӯи ҳамин видео чиye? Мағзи ҳамин видео чиye? Мағзи ҳамин видео ҳамее ки бародаро фарзандотона хононед, мардак боред. Агар фарзандотона хононед ку кори беҳтарин мешавад. Ин ҳамин ҳамсинф ма кадомеш ки ҳамин хеле нормалӣ мехонанд, зиндагишон нормал не. Кадомеш ки намехон, кадомеш ки дарсгирезӣ мекард, ягон корои безе мекард. Ягон ташагон ки вазифа надоранд. Ами ё шикатур маляр кор кардасе, ё сварчи кор кардасе. Кадомеш хондак на самом деле ҳамкурсом, ҳамсинфом вазифаи нормалӣ доранд. Ҳаманам алло шукрона мекунем, ягон камбунӣ надорем дар зиндагӣ дар ҳаёт. Барои ха бародарам па хоҳаро фарзандотона хононед беҳтарин кор мешавад. Бовар кунед. Не омадаги ма чанд кашид фақат ҳамин ин ҳамсинф ташкилӣ файрод мекунад, у ҳамсинф, у ҳамкурс. Мо вақте ки кати ҳамсинфо, кати ҳамкурсо во мехӯрем, чақчақи фақат мактабӣ, хеле ягон чақчақе ки да ман вазифате, ман ягон ҷо кор кунем, не. Чиста чақчақи братски, чиста бародарона. Барои ҳамқа мегӯям фарзандотона хононед ки фарзандотон ягон касб омӯзанд. Шарт нест ки аки ман мисол гӯм ки юрист нахононед. Не, любой хел касб, сварщики, электрики, моторист, любой хел касб омӯза. Бисёри бачаҳоя мебинам, ҳамин бачаҳо двора диплом дорану дипломшон кати кор карда наметавонанд, барое ки савод надоранд. Бачаҳотонам бесавод накунед, мардак бор, яъне қагар мегӯм. Аққураткунӣ хеле кори ягон фоида надорад. Хаяхе қиср бачаҳо ма яздашонум дар камитар аққурат мекунам, вай паданатои ҳароми айфошаш дага вай тоҷик нестанд. Атак агар шумо фарзандотон хононед ку вазифаи зур мегиранд. Чандин бародароям мебинам, оли яхело мегӯянд фақат вазифаро фалон минтақа мегиранд, фалон одамо. Не, ай тамом минтақа мо ина ҳамсинф дорем, ҳамкурс дорем, ҳама вазифаи назда кор мекунанд. Ягон проблема нест. Ҳама галстукшонашон задагӣ, папкачаҳошон дастшон, шофёр доранд, хелаш кор мераванд, шофёр хед мебиянд. Беҳтарин кор агар шумо фарзандотон хононед, обод бошед, сарбаланд бошед, касе ки билет самолёт дар кор бошад, номерои ватсапи ман, номерои имои ман, номерои Макс, Телеграм, бип, мип, сигнал, пигнал, ҳамин любой мессенҷери ҳаст 894 676 дар любой ҷо мана меёбед. Дар Одноклассники бародари тоҷик ном дорам, дар Инстаграм, дар Ютуб ҳама ҷо бародари тоҷик. Обод бошед, сарбаланд бошед, ман дар хизмати шумоям.